пайдо шудани дандони аввалин яке аз марҳилаҳои ҳаяҷоновари инкишофи кӯдак аст. аксар кӯдакон тақрибан дар 6 моҳагӣ аввалин дандони ширини худро мебароранд. ҳарчанд баъзеҳо метавонанд каме зудтар, яъне дар 4-5 моҳагӣ ё дертар то 8 моҳагӣ низ дандонҳои худро бароранд. вақти дандонбарорӣ барои кӯдак каме мушкил аст ва нороҳатиро ба бор меорад. милкидаҳонаш хориш мекунад, оби даҳонаш зиёд меравад. барои сабук кардани дарди милкҳо ба кӯдак газакчаҳои махсуси дандонбарорӣ диҳед, ки аз маводи мулоим сохта шуданд ва онҳоро қаблан дар яхдон каме хунук кунед. хунукӣ милкро таскин медиҳад. ҳамчунин метавонед бо ангушти тоза ё докаи тар милкҳои ӯро оҳиста молиш диҳед. дар ҳолатҳои зарурӣ гелҳои махсуси бедардкунандаи дандонбарорӣ низ мавҷуданд, аммо пеш аз истифодаашон бо пизишк маслиҳат кунед. бо пайдо шудани дандонҳои аввалин нигоҳубини даҳонро сар кардан лозим аст. ҳарчанд ин дандонҳо муваққатиян, саломати онҳо муҳим аст, зеро сирояти онҳо метавонад ба дандонҳои доимӣ таъсир кунад. беҳтараш аз хурди кӯдакро ба тозакунии даҳон одат кунонед. то синни тақрибан 1.5-2 солагӣ метавонед бо рӯймолча ё докаи тоза дандонҳои кӯдакро пок кунед. баъд аз он вақтест ки ба ӯ дандоншӯяк, яъне шӯткаи нарми кӯдакона ва хамираи махсуси бечорк, яъне бефтор харидорӣ кунед. аввал худатон дандонҳои ӯро оҳиста молида шӯед ва тадриҷан иҷоза диҳед ки ӯ ҳам кӯшиши мустақилона шӯтка заданро кунад. албатта таҳти назорати шумо. табибон тавсия медиҳанд ки аз хурдӣ ҳадди аққал 1 маротиба дар як рӯз, беҳтараш пеш аз хоб, дандонҳои кӯдак тоза шаванд, то ин ки бактерияҳо шабона ҷамъ нашуда кирми дандонро пайдо накунанд. кай дандони аввалини кӯдаки шумо баромад ва шумо чӣ гуна ин марҳиларо паси сар кардед? оё кӯдакро барои тоза кардани дандонҳояш тарбия мекунед? шарҳи худро дар зер ба мо ирсол намоед. сарпарасти барномаи мо ширкати Linda With мебошад. میکند لیندای سه ایمونیتت رو بلند هر کسی خدا بود حتما میشود بسنی